Ахбори Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, ҳамроҳатон. Дар барномаи имрӯз 1 апрел атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Барои пешгирӣ аз коронавирус дар Душанбе нақлиёти ҷамъиятӣ дезинфексия мешавад. Мусофирон аз ин иқдоми мақомот истиқбол мекунанд. Халқ барои мардуми хуб аст, барои ки ҳамун касал пешгирӣ мекунанд. Ҳар хел одам савор мешавад онҷо. Муҳоҷирони дастгиршудаи тоҷик дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Воронеж аз намояндагии Тоҷикистон дар Русия имдод меҷӯянд. Аз сабқатҳои хурди наврӯзӣ то майдонҳои ҷаҳонии варзишӣ ва ё чӣ гуна духтараки деҳотии тоҷик бо писарон гӯштин мегирад. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки ин духтара чиву гӯштингириш чи. Президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ дар номае ба вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон аз кӯшишҳои пайвастаи ҳукумати ин кишвар барои дахолат дар фаъолияти бахши тоҷикии Радиои Озодӣ ибрози ноумедӣ кардааст. Ҷейми Флай рӯзи 30 март ба Сироҷиддини Муҳриддин навиштааст: имрӯзҳо ки хабарнигорони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ барои бозтоби дунёгир шудани вируси корона холигоҳи иттилоотиро пур мекунанд, ҳукумати Тоҷикистон монеи талоши онҳо мешавад ва ҳатто парвонаи кори хабарнигориро аз онҳо дареғ медорад. Муовини аввали ёвари котиби давлати Амрико Элис Уилс мегӯяд, рӯзноманигорони далеру сарсупурдае чун кормандони хабаргузории Радиои Озодӣ иттилооти муҳиму наҷотбахш дар бораи COVID-19-ро ба мардум мерасонанд. Ман аз ҳукумати Тоҷикистон даъват мекунам, ки маҳдудиятҳои дастрасӣ ба иттилоотро лағв кунад ва ба ҳама кормандони Радиои Озодӣ эътиборнома бидиҳад. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш мегӯяд, сирояти коронавирус ва ё бемории COVID-19 ин ҷиддитарин таҳдид ба олам аз замони ҷанги дуюми ҷаҳонист. Ӯ афзудааст, сирояти ин беморӣ ҳамроҳ бо рукуди иқтисодие, ки бо худ меорад, ба вазъи беҳдоштӣ таъсири манфӣ хоҳад дошт. Ин дар ҳолест, ки шумораи гирифторони COVID-19 дар саросари олам ба 826 ҳазор нафар расидааст. Ба иттилои Донишгоҳи амрикоии Ҷон Ҳопкинс, ки маълумот дар бораи коронавирусро дар саросари олам ҷамъ меорад, аз ин беморӣ беш аз 40 700 нафар ба ҳалокат расидаанд. Сарвинози Рӯҳулло мегӯяд, COVID-19 ҳанӯз дар Тоҷикистон нест, аммо мақомот чораҳои пешгириро сахттар мекунанд. Барои пешгирӣ аз сироятёбӣ ба вируси COVID-19 дар Душанбе тамоми нақлиёти ҷамъиятӣ ва ҷойҳои серодам безарар ё дезинфексия мешаванд. Дар Тоҷикистон то ҳанӯз ягон мавриди гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст, вале мақомоти тоҷик мегӯянд, дар пайи ба суръат паҳн шудани ин вирус дар ҷаҳон онҳо низ чораҳои пешгирикунандаро шадид карданд. Дар дохили нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт, ки на ҳама сокинон бо ниқоби тиббӣ савор мешаванд, аз ин тасмими мақомот истиқбол карданд. Барои халқ, барои мардуми хуб аст, барои ки ҳамун касал пешгирӣ мекунанд. Ҳар хел одам савор мешавад онҷо. Бисёр кори нағз, ки хлор мезананд, барои ки қадар одами бисёр мегардад рӯзи дар рӯз, автобусу троллейбусо. Албатта, эҳтиёт ними ҳаёт гуфта, чӣ қадар ки мумкин, ҳам қадар кунанд агар, ба фикри ман хуб, аз меъёр зиёдтарашам намешавад, ба фикри ман хуб. Ронандагон мегӯянд, нақлиёти ҷамъиятӣ дар як рӯз ду маротиба, субҳ пеш аз оғози кор ва шом пас аз анҷоми кор, дар қароргоҳашон бо маҳлули хлор дезинфексия карда мешаванд. Хлори 5 фоиза задан, саҳар обработка мекунем, бегона обработка мекунем. Мақомоти идораи беҳдоштӣ мегӯянд, дар аксар идораву муассисаҳои Тоҷикистон чораҳои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус роҳандозӣ шудааст. Аз ҷумла дар боғчаву мактаб ва баъзе аз дигар идораҳои кишвар ҳам барои эҳтиёт аз пешгирӣ аз ин роҳ истифода мекунанд. Дар Тоҷикистон маъмул аст, ки соҳибони нақлиёти ҷамъиятӣ ва мусофирбарҳо ба ҷуз аз ҷойи нишаст чандин сокини дигарро савор мекунанд. Бархе мусофирон бо пешниҳод ба мақомоти беҳдоштӣ хостори танзими ин вазъ шуданд. Бо як дезинфексия намешавад пеши роҳи вирусҳоро гирифт. Мо имрӯз мебинем, ки маршруткаҳо аз ҳад зиёд одам мегиранд ва бо як атса задан, масалан, коронавирус ҳам набошад, ки як зукоми оддӣ метавонад атрофиёнро сироят кунад. Ба ҳамин хотир фикр мекунам, ки ин танзимот на танҳо аз сӯи мақомот, балки аз сӯи худи мардум ҳам бояд риоят шавад. Дар Тоҷикистон, ки ба қавли мақомот ҳеҷ ҳодисаи тасдиқшудаи олудагӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, тадбирҳои санҷиш ва ҷилавгирӣ аз паҳншавии ин вирус то рафт шадидтар мешавад. Дезинфексияи нақлиёт дар Душанбе. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе пахш шудааст, ки дар он мақомоти Ҳиндустон барои мисол муҳоҷирони кориро аз шланг дезинфексия мекунанд. Мансабдорони вилояти Утар-Прадеши Ҳиндустон мегӯянд, ходимони идораи санитарӣ дастур гирифта буданд автобусҳоеро, ки муҳоҷиронро ба ин вилоят оварданд, дезинфексия кунанд. Вале поксозон дар ҷӯшу хурӯши кор муҳоҷиронро ҳам ҷамъ карда бо шланг дезинфексия карданд. Дирӯз қонунгузорони Русия пешнависи қонунеро тасдиқ карданд, ки ба афроди нодидагирандаи карантин то 7 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Рӯзи сешанбе Думаи давлатии Русия ин санадро дар ҳоле ба тасвиб расонд, ки дар ин кишвар сирояти коронавирус дар тани 2337 нафар тасдиқ шуд. Тибқи ин санад, ҳар касе, ки бо нодидагирии карантин сабабгори марги дигарон мешавад, то 7 сол аз озодӣ маҳрум гардида, то 2 миллион рубл ҷарима хоҳад супурд. Зимнан, як гурӯҳи муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷик дар Русия мегӯянд, баста шудани марзҳо барои пешгирӣ аз густариши вируси COVID-19 онҳоро дар асорат қарор додааст. Як ида аз муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷик, ки мунтазири депортатсия ва ё худ ихроҷ аз Русия мебошанд, мегӯянд, ҷинояте содир накарда 2 моҳ инҷониб аз озодӣ маҳруманд. Ин муҳоҷирон, ки дар яке аз боздоштгоҳҳои муваққатии шаҳри Воронеж нигаҳдорӣ мешаванд, бо фиристодани наворе аз вазъи худ шикоят карданд. Онҳо мегӯянд, шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин боздоштгоҳ 10 нафар аст. Аз ин байн танҳо 1 нафар ҳозир шуд дар муқобили дурбин ҳарф бизанад. Гап за чанд қаҷ даимҷаи? Якини моҳ шудеста ҳамҷода. Чанд гулак фарзанд дорӣ? 3 та фарзанд дорам. Ин муҳоҷирони боздоштшуда дар як утоқ ва бо шароити на чандон хуб нигаҳдорӣ мешаванд. Ба қавли ин муҳоҷирон, чунин ҳолат хатари гирифторшавии онҳо ба бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла коронавирусро бештар мекунад. Ин муҳоҷирон гуфтаанд, омода ҳастанд бо пули худ билет харида ба ватан интиқол дода шаванд. Онҳо мехоҳанд намояндагии Тоҷикистон дар Русия ба мушкилотшон расидагӣ кунад. Сар аз 31 март дар боздоштгоҳҳо ва зиндонҳои Москав низоми хоси корӣ ҷорӣ шудааст. Коргарони аз 31 март дар зиндонҳо ва боздоштгоҳҳои пойтахти Русия навбатдориро шурӯъ карданд, давоми 14 рӯз дар хидмат хоҳанд буд. Боздоштгоҳҳо ва зиндонҳо дигар муттаҳам ва афроди боздоштшударо қабул намекунанд. Тибқи тақозоҳои санитарӣ, мулоқот бо адвокатҳо ва дигар афроди марбут маҳдуд мешавад. Хадамоти федералии иҷрои ҷазои Русия дар сомонаи худ хотирнишон кардааст, ки бо дастури мақомоти беҳдоштӣ сар аз 16 март дар Русия мулоқоти маҳбусон бо наздиконашон мутаваққиф шудаанд. Дар ҳамин ҳол созмони ҳуқуқи башар Amnesty International аз мақомоти Русия даъват кардааст, ки дар муқобили таҳдиди бемории COVID-19 барои ҳимояи 0.5 миллион зиндониёни Русия чораҳои зарурӣ андешида шавад. Ин созмон ба ҳукумати Русия хотирнишон намудааст, ки дар миёни беш аз 519 ҳазор маҳбуси ин кишвар камаш 9 ҳазор нафар беш аз 60 сола буда, шумори зиёде дар вазъи ногувори беҳдоштӣ қарор доранд. Кишварҳои зиёди олам дар рӯбарӯи пандемияи COVID-19 ҳазорҳо маҳбусро ба хона фиристоданд, зеро дар зиндонҳои пуриздиҳом хатари сирояти COVID-19 ба маротиб бештар аст. Вазири ҳаҷи Арабистони Саудӣ 31 март аз мусалмонон дар саросари ҷаҳон хост, ки то маълум шудани вазъияти паҳншавии коронавирус аз барномарезӣ барои сафар ба ин кишвар ва ширкат дар маросими ҳаҷ худдорӣ кунанд ва интизор бимонанд. Зоҳиран, мавсими имсолаи ҳаҷ, ки дар авохири моҳи июл оғоз мешавад, таҳти таъсири паҳншавии коронавирус қарор хоҳад гирифт. Солона дар мавсими ҳаҷ ҳудуди 2.5 миллион нафар барои адои ин фаризаи исломӣ ба Арабистони Саудӣ сафар мекунанд. Арабистони Саудӣ феълан шумораи гирифторон ба коронавирусро ба 1.5 ҳазор нафар эълом кардааст ва 10 нафар низ дар ин кишвар бар асари ин беморӣ ҷон бохтанд. Ҳамасола аз Тоҷикистон ҳам ҳазорҳо нафар ба Арабистони Саудӣ ба зиёрати ҷойҳои муқаддас сафар мекунанд. Аз ҷумла соли гузашта аз Тоҷикистон ҳудуди 6000 нафар ба ҳаҷ рафтанд. Ҳоло як гузорише дорем дар бораи ҷавондухтари бебок ва бозуманди тоҷик. Баъзеҳо ба маҳорати ӯ офарин мехонанд, гурӯҳе мегӯянд, ӯ набояд ба ин нави варзиш машғул шавад. Шоҳида ҳамагӣ 21 сол дорад ва ҷавонписарони ҳарифашро яке паси ҳамдигар ба тахта пушт мезанад. Шояд дар тасаввури шумо ин саҳна нағунҷад, вале дар гузориши Нарзуллои Латиф ва Амриддин Олимов имкон доред ин лаҳзаҳоро тамошо кунед. Шоҳида Қаландарова имсол дар ду мусобиқаи наврӯзӣ ширкат варзида, дар рақобат бо писарон ғолиб омад ва бо маҳорати баланди гӯштигириаш тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ шӯҳратманд гашт. Роҳи ин духтараки деҳотии тоҷик ба варзиши калон аз майдонҳои хурду сабқатҳо дар тӯю маросимҳои наврӯзӣ оғоз шудааст. Ҳарифони ӯ дар ин сабқатҳо ҳамеша писарон буданд. Дар ду майдон баромад кардам. Дар яктааш дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ баргузор гардид. Дар он ҷо 4 писарро мағлуб кардам ва дуюмаш дар ноҳияи Темурмалики баргузор гардид. Дар он ҷо як духтару як писарро мағлуб карда, сазовори бисёр мукофотҳо гардидам. Дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон мардум ба намудҳои варзиши мардона машғул шудани духтаронро чандон қабул надоранд. Шоҳида мегӯяд, назари тамошобинон ба иштироки ӯ дар мусобиқаҳои гӯштини миллӣ гуногун аст, ҳарчанд дар ғалабааш ҳама каф мекӯбанд. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки ин духтара чиву гӯштингириш чи. Мо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон берун баромада бо духтарҳо рақобат мекунем ва дар гӯштини миллӣ, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, бо писарҳо. Шоҳида аввал ба самбо шуғл меварзид. Ӯ соли 2014 дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон миёни наврасон дар сабқати духтарон бо медали биринҷӣ мукофотонида шудааст. Баъдан ӯ ҷудоро интихоб кард ва дар ин риштаи олимпӣ ба натиҷаҳои баланд ноил гардид. Шоҳидаро ба ҳайати дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дохил намуданд. Ӯ соли 2018 дар бозиҳои тобистонаи осиёӣ дар Индонезия дар сабқати занон дар риштаи ҷудо танҳо варзишгаре буд, ки Тоҷикистонро намояндагӣ кард. Волидайни ман ҳама вақт маро дастгирӣ мекунанд ва ба мусобиқаҳо мебароям. Ҳама вақт ба ман дуои хайр мекунанд, дуои нек мекунанд, ки аз майдони гӯштингирӣ соқу солим ба хона баргардам. Волидайнам ягон ҳеҷ вақт зид нашудааст ба ман. Ана дар ин мусобиқа Шоҳида довар аст. Давоми 7 соли ба ҷудо машғул шуданаш ӯ нозукиҳои ин намуди варзишро аз худ кардааст. Унвони устоди варзиши Тоҷикистонро ҳам дорад. Дар гӯштини зудо бисёр истодан мумкин нест, фақат вай ҳаракат кардан дар кор. Ман бисёртар гӯштини зудоро истифода мебарам дар гӯштини миллӣ. Шоҳида Қаландарова донишҷӯи бахши севуми Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон аст. Ӯ ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷудои кишвар барои дарёфти роҳхат ба бозиҳои тобистонаи олимпии соли 2021 дар Токио мубориза мебарад. Аз имрӯз мавсими даъвати баҳории сокинони аз 18 то 27 солаи Тоҷикистон ба хидмати артиш расман оғоз ёфт. Имсол ҷавонони соли таваллудашон 1993 то 2002 ба хидмати ҳарбӣ сафарбар хоҳанд шуд. Дар Тоҷикистон масъалаи даъват ба артиш масъалаи ба истилоҳ ҷанҷолӣ боқӣ мемонад, чун теъдоде аз ҷавонон аз хидмат дар сафи артиш худдорӣ мекунанд. Бадрафторӣ дар сафи нирӯҳои мусаллаҳ ва озори сарбозон яке аз омилҳои парҳези ҷавонон аз хидмат дар сафи артиши Тоҷикистон дониста мешавад. Ҳар сол ҳодисаҳои марги сарбозон дар артиш ва ба ҷавобгарӣ кашидани афсарон барои бадрафторӣ сабт мегардад. Бинандагони азиз, фардо мо дар ин бора гузориши муфассал хоҳем дошт. Ва бо нигоҳ ба храбаки соат барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро ба поён мерасонем ва шуморо то 24 соати оянда имкон доред хабарҳои навро дар вебсайти мо пайдо кунед. Ҳамчунин навору гузоришҳои рӯз дар Озодӣ видео канали Радио Озодӣ дар Ютуб гузошта мешавад. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно дастрасанд. Фаромӯш накунед, ман шуморо фардо дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. То фардо, Худо нигаҳдорад.